дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода бахшида ба соли ҷавонон санаи 10 майи соли 2017 дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода вохӯри мулоқоти раиси шаҳри Турсунзода Сиҷоуддин Саломзода бо ҷавонони фаъол, варзишгарон ва мураббиёни шаҳр баргузор гардид. Дарафти чорабинӣ раиси шаҳр Сиҷоуддин Саломзода оид ба нуқтаҳои асосии паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 тарғибу ташвиқи сиёсати пешгирифтаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, таҳкими истиқлолияту ваҳдати миллӣ ва эълон гардидани соли 2017 соли ҷавонон суханронӣ намуд. Маз ҳамин ҷавонон буданд ки дар соҳаи варзиш, дар соҳаи умуман дастовардҳое ки мо дар давоми 4 моҳ муваффақ гардидем бо ҳамин кӯмаку дастгириҳои ҷавонон. Як бори дигар ҳамаи шумора дар ин соли ҷавонон ки ҳадафи асосии он аз ҳама болояш хоб тарбияи дурусти насли наврас ва намуна гардонидани хоб ҷавонони фаъолу ҷавононе ки дар ҳақиқат дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчами давлатро боло мебардоранд, ҳамин аст ҳамаи шуморо табрик мекунам. баъд аз суханронии пурмуҳтаво ба бахши ҷавонон, варзиш ва сайёҳии шаҳр оид ба пурзӯр намудани корҳои таблиғотиву ташвиқотӣ дар самти пешгирии омилҳои номатлуби иҷтимоӣ, ташкили машқҳои пагоҳрӯзӣ, ташкили чорабиниҳои оммавию фарҳангӣ ва варзишӣ бахшида ба соли ҷавонон, дар сатҳи баланд доир намудани рӯзи ҷавонони Тоҷикистон, рӯзи дави миллӣ, ширкати ҷавонон аз ҷумла варзишгарон дар шанбегию ҳашарҳо, омода намудани варзишгарони касбӣ, таъмини иштироки варзишгарон дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявии байналмилалӣ супоришҳо дода шуд. Дар хотимаи чорабинии варзишгарони беҳтарину мураббиён ва шахсони масъуле ки дар баргузории мусобиқаҳои ҷумҳуриявии гӯштини миллӣ, аспдавонӣ ва пойга ба муносибати иди байналмилалии Наврӯз доир гардида буд, саҳм гузоштанд бо сипосномаҳои раиси шаҳри Турсунзода сарфароз гардонида шуданд. Инчунин раиси шаҳри Турсунзода Сиҷоуддин Саломзода барои дастгирии варзишгарон ва инкишофи намуди варзиши каратедо дар шаҳри Турсунзода аз ҷониби намояндаи Федератсияи каратедои Ҷумҳурии Тоҷикистон бо сипосномаи Федератсияи номбурда қадрдонӣ карда шуданд. Бешак баргузории чунин вохӯриҳо дар дили наврасону ҷавонон ҳисси ватандӯстию меҳманпарастиро дучанд менамояд. гузориши Диловар Рашидов, Сайфиддин Иброҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.